агар дар худат бовар надорӣ, ҳатман нигоҳ кун ки ин се хатогиро ту анҷом медиҳӣ ё на. Якум, ҳамеша худатро бо дигарон муқоиса мекунӣ. дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо дугонаҳоят, бо авомшиносҳоят, ҳатто ба апаву хоҳарот ва худатро аз дигарон кам мебинӣ. дуюм нишонааш ҳамеша бахшиш пурсидан. ҷойҳое ки шумо умуман гунаҳгор нестед, шумо бахшиш мепурсед. сеюм нишонааш ҳарфҳои хубро, яъне комплиментро рад мекунӣ. ба ту зеби даст меге, не ина ма барвақт харидагӣ будам, ин аллакай кор нашудагӣ аст. ҳамаи мо гоҳ-гоҳ ба домҳои ин гуна нишонаҳо меғалтем ва муҳим аст ки сари вақт онҳоро бифаҳмем. фаромӯш накунед ки худбоварӣ на он чизе аст ки шумо бо он таваллуд мешавед. худбовариро мо ҳар рӯз қадам ба қадам месозем. ягон аз ин нишонаҳоро ту дар худат пайдо кардӣ ё на?